Бесе бачо, ман худам меспорам. Моне, моне, Ай, моне, мара биги, ман бача, худам меспорам. ман, мара Моне, биги, ай, ай, мара, ай, картаи мара биги, ман О, мара қабул кун. ту Хафа меҳмони мекунӣ, май, бача, ту хафа меҳмони май, мекунӣ ман мара. худам меспорам. Бесе ня баха, бесе ня бачо, бесе нохи. Чанд сум шудага, чанд сум, чанд сум, 7000 чанд сум. доллар. А, не, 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 ки спордани бад ки бе? Э бача, э бача, ман меҳмони туем, э ман меҳмони туем. Куҷо рафтин омад, э, куҷо рафтин? Ҳозир миём туалет бирем. Ва спонсори видео имрӯза компанияи Монета. Ин компания барои нафароне мебошад, ки дар шаҳрҳои Русия ва давлатҳои СНГ зист доранд ва проблемаи маблағ доранд. Ин компания метавонад ба шумо кредит, яъне қарз диҳад бе иштироки бонк. Фарқ надорад, шумо гражданини Россия ҳастед ё ин ки не. Ё ин ки агар маблағ зиёд дошта бошед, шумо метавонед спонсор шавед. Маблағи хоси худро мегузоред ва ба касе хоҳед, ба ҳамон кредит медиҳед. Агар қарзгиранда дар муҳлати худ наспорад пулро, компания аз ҳисоби худ бо фоизаш мегардонад. Фаъолияти компания аз соли 2017 мебошад. Компанияи боваринок, офисашон дар Новороссийск. Нафароне, ки дар ҳамон ҷо мебошанд, метавонанд ба офисашон рафта, аз ҳамон ҷо гиранд. Ва агар шумо дар дигар шаҳр бошед, шумо метавонед бо воситаи сайт аз хона баромада, анкета пур намуда ва маблағи хости худро ба даст оред. Дар сайт шумо метавонед маблағ ва муҳлати хоси худро монед. Маълумоти пурра шумо метавонед боз ай худи онҳо гиред ё ин ки ба ман дар ВКонтакте нависед. Ҳама ссылкаҳои даркорӣ дар поёни видео. Money gone, fuck friends. I need a homie that know me when all these motherfucking cops be on me. I got problems, ain't nobody calling back. Now what the fuck? Проверкаи микрофон. Ман бизм як, ду, се, чор. Яке мара бикшан. Э, не. Касе бизӣ мекунам, мо мекушем, ша, фарқ надорад кеву. Не, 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 нав касеро кушт, касеро кушт озида. Похуй, тез ки бира. Чо кардӣ, братан? Ман созам, раҳмат. Корои ту чӣ хе? Мара саго кофтестиян. Аю сафедӣ ҳоля мефурӯшӣ? О, албатта. Ҳозир миём. Бахшиш, братан, микрофон шикастагӣ буда, запись нашид. Ман ира истифода бар. Ува, бля, чи ай бу? Чанд қа сафедӣ дорум гуфтӣ? 1 тонна. Ҳозир миём. Илтимос, нагӯ, ки запись нашид. Запись нашид, не ки ту зиқ наша. Мо ҳалли роҳша ёфтем, нигоҳ. Ман намехостум, ки бозӣ кунам. Як бор дига гапота такрор ки, илтимос. Фақат баланд гап зан. Баланд гап зан, ки чайро бара запись намекунам бо. Равай, сагам фарёд кувая, мепаронам. Майли, ҳозир миём. Қати ту гап заданияй. Percocet. Бачаҳои тари ҷуро ба бовария нестанд. Чизота мегиранд, бо соҳиб мешаванд. Мумкина курткаи сирта бигирам, капшонка дора ку? Ту сия ба хубӣ ра нестӣ. Баъд аз як рӯз. А, курткаи сирта фаромӯш кардам, э, бахшиш. Пага мебиёрам, майли? Гап нест. Баъд аз як ҳафта. Куртки сирхи маро овардӣ? Дафъи оянда. Окей. Мумкина бирнем хонанда. Баъди як моҳ. Э, э. Ту ай гардероб ман ягон чи нагирифта будӣ? Ай гардероб буд куртка? О, А, чо дар хотир нест. Рангаш тари буд? Намедонам. Хона рафтам, мебинам, майли? Окей. Мумкина биринем. О, Баъд аз як сол. вай дар даҳани курткачаи мошни. Мошняй? О, якҷо харидӣ? Бля, дар хотири худмам нестан, ё капшонка дора. Маъқул шид. Ҳа, худум да маъқул шуд, нигоҳ. Наметӣ бипӯшем? Намедонам, ту сия ба боварира нестӣ. Метавонӣ бовар кунӣ. Фаромӯш накун, ба биёрш. Пага метем та. Мумкина биринем? Аҳа. Percocet. Вақте духи ҷангӣ надорӣ, не ки вид подавать намекунӣ, да. Главное, хит накунад, ки тарсидестӣ. Rep the set. Чӣ гуфтӣ ту мара даоҷа? Биқай, биё, ҳал мекунем гапа. Ай ҳамин хат гузашти, кунта медаронум. Ина. Ай иш гузашти, пустут мекунам. Пустум мекунӣ? Ай ин ҳамиш гузашти, ту уже полный худ мурдагӣ. Ина ку, биё ку. Ай ҳамиш гузари, тура уже гур мекунам. Бес тоҷа? Percocet. Мара ҷуром меган, чо кардӣ, машқа бас кардӣ? Ман мегӯм, бачаҳо, шумо просто намефаҳмед. Ман кроссовкиҳои нав харидагиам. 50. Э, навбати ту, рафтем. Гап нест, як дақиқа. Э? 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 Чо касте, бача? Ҳажбе? Э, бача, чӣ нағма дорӣ? Рафтем. Э, ту ягон биқай бо. О, ягон гуфтанӣ? Биқай, я, рафтем, рафтем, биё, рафтем. Ва, чат бара. Че, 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 бесто, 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 баска, баска, баска. Ман дига ира нигоҳ карда наметавонам, бесто. И так будет с каждым из вас. Percocet. Як хел таксистҳо фақат айрӯи навигатор мегарданд, раҳа дур мекунанд, ки счётчикшон бисёртар кор кунад. Rep the set. Сози, ака, рафтем. Аук, жвачка? Не, раҳмат. Окей. Иҷада бояд чап мерафтем. А, ман просто навигатор қати рафтестам. Сағира рост рафтанги. Дидӣ? А, майли. Ичи, мо Макдоналдс омадем? 100% ай. Чо кадисти, бача? Ман просто навигатор қати мегардам. Баъдиш камта сер кардӣ, рост рафтан бигӣ. Салфеткара фаромӯш накӣ. Дидӣ? Майли, гап нест. Бесто ту мойка омадӣ? О, навигатор мега мойкак мошинта. Баъд аз шустани мошин роҳро давом диҳед. Дидӣ? Окей. Яхши қолин. Мо чи аэропорт омадем? Э, бача. Рост даромади чор равен ва ба шумо роҳи сафед. Дидӣ? Рафтем, рафтем. Рафтем, рафтем, рафтем. Ай рӯи навигатор. Рост рафтан гирем. Percocet. Вақте як ба як рафтӣ, диди рақибта ки зури бадай, главное, бачо, вид подавать накунӣ. Канишай, вайсиё, канишай, рафтем, канишай. Кепкаи мара қабидӣ? Биё сарш ке, бача. Ози тоқат кардам. Ишам қабидӣ? Биё, э, бача, сар ке дер. Арӯси марам қабидӣ? Биё, э, бача, эй. Мара хоб мебара. Ҳеҷ гап не, рафтан гол Қабидӣ, тускош наскира. мондагиай. Бачаҳое ки дар Европа, Америка мегарданд ва агар ягон духтараки хушрӯро диден, пешаки аниқ кунед, ҳамон духтара ё не. Братан, программаи мара дид, одама кунлиш нишон метиҳад. Вой, ман аки тари программа нест. Окей, дидеси, нигоҳ кун. Мекувай нишон те? Чон кунем, бачаҳо, созем, хубе не, бачаҳо? Money gone, fuck. Анварчара зиқ намекунем, вспоминаем классику, гуфти гапо. Раҳмати калон ки бовар мекунӣ, Асал. Ҳозир ман миём. Э, хай, майли, ман рафтам. Майлиш, хай, Асал. Ра боздид. Салом. Салом, Дилшод. Чӣ хали бо бля, Дилшод? Созе, бачаҳо, тамошо кунед, чӣ хел ман арӯс ман метарсонам. Хеле. О, салом, Дилшод. Percocet. Вақте дар хона ховӣ, коммунтаи тида ҳар хел одам ҳар хел медуроя. Нормально. Беовоз. Вақте очад медуро. О, бачаҷон, ҳолиам ту ховӣ? Хезака, обед шид. Одамам ҳам қурхо мерава. Хезака, хез. Мотиватсия қатъӣ. Хез, аҷод, братан, хе рафтем, вақти машқ шуд. Хе рафтем, камтар машқ кунем, хе рафтем. Давай, давай, давай. Ҳамсояи дар ба девол. Брото, ховӣ? Бля, медонӣ чӣ гап шуд ина? Нақл кунам, агар бовар намекунӣ. Гӯш кун, ака. Арӯсам қар кадай, намедонам чӣ кор кунам. Вақте мастӣ. Сагчаи хона. Ҷураи стриптизёрот. Кӯдакҳои хираи хона. Рафтем берун, рафтем берун, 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 берун. Money gone, fuck. Ин фокусҳо уже аймода рафтак, ҳар хел духтарро фиреб карда намешавад ин фокусҳо қатӣ. Як хел духтарро уже донуш дагиянд. Погоди, 8 марта, ман пул надорам. Подарка гирифтам дар кор. Манам пул надорам. Гӯш кун, биё паго қачун ҷудо мешем, ба баъди праздник бо қачун оштӣ мекунем. Дар ин ҳолат метавонем подарка накунем. Фикри хуб. Ҳамхеш мекунем. Э, Асал, мо бояд ҷудо шавем. Ман фикр кардам, ту маро нағз мебинӣ. Ту баъд мефаҳмӣ. Эй, Асал. Салом. Ман камтар фикр кардам, як мақсад омадам. Мо бояд як ду вақта ҷудо шавем. Тамом, ман ҳамаро ҳал кардам. Корои ту чӣ хел? Мешава. Мо бо якҷоя шудем. I ain't sorry. I ain't sorry. Раҳмат, ки бачаҳо видеоро то охирш тамошо кардем. Видео махуш боша, лайк, подпискаро фаромӯш намекунем, ҳамун колокольчика мята шапалоқ мезанем. Як вақта набудем, хай, кор пор туда суда, хай, мефаҳмем ку зиндагӣ, гуфти гапо аман хе. Я секрета куштоданӣ будем барои ҳамаи шумо, бо фикрам гаштам, барои ки ози копировать мекардагиё бисёри баъд шудагиан, ози ягон гапа меки дар адози копировать мекунанд ози. Барои ҳамин хубуш намегум, просто ждать кунем, ба наздикӣ як жанри дига хел жанр аз ушта мекунем. Фикр мекунем, ки маъқултон мешавад. Ва дар охир кам тарак PUBG. Бошен саломат, мардуми тоҷик. Merhaba. Брома. Брома, я ба. Я баллон шека фондагӣ. Кафони пад балонча. Вай. Братан, фрог Меши якеса. Я фрог махну вишну розарна. Иси пересески. Олбей надуши. Я баллон надора лекин. Бля, тараф кашидест. Кашидест, сход развал надора. Э, зверь, куҷо дай ту я раҳи хати омадӣ, ки ма чӣ хел бирам?